салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарои азиз, навори имрӯзада як бародар якта семиблок резак, якта дига движок ва якта мақсад ки тилокобак рӯй карагай. састаниш хуба наван ҳамаш. бародар да сулуша сум дар кора мефурӯшаш. семиблок резак яъне аппаратш бародаро 20000 сомон, движокш боша 3000 сомон, тилокобакш яъне ки аппарати тило меёба ва оҳан меёба, нархиш 1500 сомон. қарор доранд дар ноҳияи Данғара бародаро. бо ҳамаш савдо мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамро рӯи экранда имо ватсапам дорам, метавонед ки занг занед, маълумоти пурратара аз соҳибшо дастрас кунед. бародаро караван фиристагӣ будем. каравани арзон ёфтагим. Astra F солаш 97, сӯзишвори гази бензин, кузов универсали, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро ҳолати 100%, ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ ҳайр мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархаш 35000 сомон гуфта истода. харидори аниқ бошад, биё пеш бина мега савдо мекунем назди мошинда. марҳамат, касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамро рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошинмо бародаро дути ҳастай. солаш 96, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро на ходовай, мато коробка ходовайшам созай, задагӣ пистагӣ надорад, срочно фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 33000 сомон гуфта истодай. харидори аниқ боша бо мега муомила дора. марҳамат, бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки мерседес пистагӣ будед, якта ёфтагем. солаш 93, сӯзишвориш дизел, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, состояниш беҳтарин. мошин бародаро ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад, мега сум дар кора, арзон мефурӯшаш. қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархша 36 та гуфта истодай. бо ягон мошинхари аниқ боша, бо мега савдо ҳам дорад. марҳамат, бародарони мошинхар, рақамро рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. як бародар дига хачибек пурсидагӣ буд ки соли 97, 98 ё ки 96 боша мегирем. якта ёфтем. солаш 97, сӯзишвориш газу бензин, кузов хачибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хеле ки мебинед бениҳоят хубай, краскаш тоза, мато коробка ходовой соз, задагӣ пурсидагӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи 5, нархша 38 та мега, бо савдои хуб мешава мега.
марҳамат бародароне ки ани харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтарро аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирии моро фаромӯш накунед. Ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. Бародаре ки седан пурсидагӣ буд, як ёфтем солаш 93, сӯзишвориш газу бензин ҳардуш кор мекунад. Кузов седан, объем 1.6, коробкаш механика, ҳолаташ хуб, краскаш тоза, балонош состояние хуб даҳанд. Мотор, коробка, ходовоиш беҳтарина, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нарша 26000 сомон мега, харидори аниқ боша, биё ай пеш мошина бина мега, ҳай кана, махкуша савдо мекуна мега назди мошинда. Марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд бардори якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва касоне каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.